вазири маориф ва илми тоҷикистон сару садоҳоро дар бораи манъи таҷлили соли нав дар мактабҳо рад кард. ӯ гуфт то ҳанӯз дар ин бора ҳеҷ дастур ё қароре ба идораи маориф ва ё мудирони мактабҳо бо имзои ӯ ирсол нашудааст. ягон хел установка, ягон хел мактуб аз тарафи вазорати маориф ҷиҳати соли нав ҳанӯз шудагӣ нест. вазорати маориф қатъиян муқобили буридани арчаҳо, мо қатъиян муқобили беэҳтиётӣ нисбати гирифтани пешрӯи сӯхтор ҳастем. мо қатъиян муқобили барои соли нав аз волидайни хонандагон ва аз хонандагон ҷамъоварӣ кардани маблағ ҳастем. дар маркази шаҳрширондагӣ арча дар ҳамаи хонаҳо ҳаст. арчаҳои сунъӣ агар бошад марҳамат дар вазорати идораҳо ҳама ҷо монда истода нест ки ҳеҷ кас дастур аз вазорати маориф директива додагӣ мо нестем. баровардани рӯзномаи девориро ҳеҷ кас манъ накарда. ҳама гуна дафтархонороӣ, туҳфагирӣ аз хонандаҳо, худатон мефаҳмед охи ин чизора. ҳама гуна майи нӯшӣ, компанияҳои шаробнӯшӣ дигар ки дар тоҷикистон шуруъ аз соли 2007 мақомоти маориф дар баргузории бархе иду ҷашнҳо дар муассисаҳои таълимӣ маҳдудият ҷорӣ карданд. аз ҷумла бо фармони вазири вақти маориф абдуҷаббор раҳмонзода гузаронидани занги охир манъ шуд. тибқи ҳамин фармони вазир дар мактабу муассисаҳои таълимӣ ташкил намудани зиёфат ва ҳама гуна чорабиние ки аз ҷониби хонандагон сурат мегирад мамнӯъ шудааст.